сӯзанзанӣ яке аз табобатҳои маъруфи мардумӣ. Ба гуфтаи пизишкон ин навъи табобат барои бемориҳои системаи асаб, дилу рагҳо, фалаҷ ва паст кардани фишор фоидаовар аст. Иззатулло Дӯстов 40 сол аст ки мардумро бо роҳи сӯзандармонӣ табобат мекунад. ӯ дар осоишгоҳи Хоҷа Обигарм фаъолият дорад. خصوصیت اساسی این مخصوص نقطه است که بیولوژیکی اکتینی توچکو میگویم واسه با تاثیر همون توچکو نقطه ها تمام وجود ارگانیسم واسه با همین سیستم عصب تاثیر دارد. گویا که همین انرژی ارگانیسم موازنت میکند، رگولوف میکند. холбиби Эшонбобоева барои гирифтани сӯзандармонӣ омада аст. дар ин синни ҷавонӣ асабҳои ӯ хаста шуданд. Иззатулло Дӯстов умеди охирини ӯ барои табобат аст. чанд муддати охир асабхастагӣ доштам ва дар якчанд клиникаҳои кишвар табобат гирифтам ва на он қадар натиҷаи хуб дод. яке аз наздиконам маслиҳат карданд ки дар Ҳоҷи Обигарм як мутахассиси хуб аст. бо тавсияи ҳамин кас омадам. чанд рӯз аст ки муолиҷа гирифта истодаам ва натиҷаҳо низ хеле хуб астанд. Иззатулло Дӯстов аз таҷрибаи 40 солааш мегӯяд, сӯзандармонӣ барои ҳама фоидаовар нест. ин табобат аз ҳолати бемор вобаста аст. همون حالت ممکنه که مثلا وقتی حامله داری باشد یا که وسوله سخت باشد یا که من آنکولوژی کسالای سرطان در حالتی علاقه و بعد سینوس سالان وابستگی دارد چون که بعد 70-80 گویا علاقه اتویتنی ریاکسی و نمیشد. برای من این سینوس سالان وابستگی دارد. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки имрӯз дар байни ҷавонон бемории асаб афзоиш дорад.